ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 24 сентябри соли 2025 навор кардем баҳри шумо. бовар дорум навор ба шумо маъқул мешавад бачаҳо. навор навори зинда, хоҳишмандам пайгирӣ кунед. барои реклама кардан метавонед ки дӯстон дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. хона, мошин, замин, квартира, мол, маҳсулот, техникаҳо бошад, Авто ТВ дар хизмати шумо. бардору бинед ки ҳатто фикри замистони баъзе аз шуморо кардагем. дар ноҳияи кушониён деҳаи ваҳдат ҳами якамон чихел ки да истодаем ҳезм дора, аз шаҳр хона гирифтааст. мақсад мада дига ҳамин чизо дар кор нест, тарафи шаҳр мерам. аз ҳамин сабаб ҳезми ҷамъкаргиша савдо карданем. рақамҳои 911 22 32 42 ҳам ватсап дорад ва ҳам дасти яка марҳамат, метавонед ки муроҷиат кунед. дар ноҳияи кушониён деҳаи ваҳдат ҳезм дорад ҳами якамон. хоҳишмандам дӯстон, рақамҳое ки мондагем як рӯз паси хане ки мия занг бизанед. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом, баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. ба якум эълонмон мегзарем дӯстон. эълони якумо чия? як хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд будааст. хона не, аниқтараш квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд. дар 32-ум микрорайони амин шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 9-ум ошёна. ба бовари том мегум тон ки бардору лифт 100% кор мекунад. квадратш бошад 55 метри квадратӣ, ҳуҷраҳош бошад дута. 450 000 нарх кардан айни ҳол, аммо боз муомила дорад дӯстон. рақамҳои 920 31 1783 метавонед ки шумо ҳозир бардор акадамда занг бизанед ё ин ки рафта аз наздик бибинед. дар шаб бинен чӣ хел шаҳр зебо намоён мешавад дӯстон. ремонти нави замонавӣ, ҳамон ҳоҷатхонааш як, мебелҳои нав, хулоси гап беҳтарин хона. рақамҳои 920 охираш 1783 марҳамат занг бизанед. масъалаи обу свет мушкилӣ нест, ҳамон ҳоҷатхона ҳаст, мактаб, мағоза, боғчаҳо наздикишда. ба дуюм эълонмон мегзарем дӯстон. боз як квартираи дигар дар шаҳраки Балх, дар ҷамоати Балхӣ, дар Калхозобод, кӯчаи Гагарин дӯстон, дар сеюм ошёна. дар сеюм ошона дӯстон 49 метри квадратӣ масоҳат дорад. иборат аз 2 ҳуҷра. нарх кардан айни ҳол, нархи ҳамин хонара 250 000 сомонӣ. дар шаҳраки Балх, ҷамоати Балхӣ, дар Калхозобод, кӯчаи Гагарин дӯстон, сеюм этаж дай. бинен ҷои ободай дӯстон, ҷош ҷои нағз шехтонда истодаен. 2 ҳуҷра дорад, 2 рақам гузоштага. рақамҳои 002 55 67 42, телефони дастӣ 007 11 07 52. анаида боша ватсап бардор. обу свет пастайни, бозору масҷиду беморхона қарибиштай, аптека ва магазинам ҳастай, ин чизоам дар наздикӣ. ҳами дар шаҳриам Балхай бардор, дар шаҳраки Балх. мақсад ки дӯстон, хонаи нағз, масъалаи ҳуҷҷатҳо омода, фақат ки харидор бошед, марҳамат кунед ё ин ки рафта аз наздик як бор дигар бо чашми сар бибинед. маъқултон шава харидорӣ кунед бардор. 250 000. ба сеюм эълон мегзарем. боз як квартираи фурӯшии дигар дар шаҳри Ҳисор аст. чихел ки бардор хутонда истоед, дар 8-ум микрорайон, дар пушти Лаззат, дар ошёнаи 10-ам. 62 метри квадратӣ дорад, 2 ҳуҷра ага мешавад бардор. акнун бардор айни ҳол нарх кардан, нархиш 285 000 сомонӣ, лекин боз муомилаи хуб ҳам дорад дӯстон. рақамҳои 711 11 43 11 марҳамат занг бизанед. ира ҳамон ҳоҷатхонааш ҷудо мешавад. таъмир бошад бетаъмир, қуттӣ яъне ки дар ҳисоби коробка аст ҳамин хона. бо ғишти пухтагӣ чихе ки хитон дида истодаанд бардор. ҳолат ҳамин састи ҳамин. маъқултон шава нархам гуфтам, квадрат ҳамаша гуфтам бардор.
занг занед. эълони чорум мегзарем дӯстон. бози як хонаи фурӯши дигар дар Душанбе, дар ин Фирдавсия, дар Гулпарвар, пони бозори Корвон, назди масҷиди Муфтӣ. дар сеюм ошёна, масоҳаташ боша бардуро 44 метри квадратӣ, иборат аз 2 ҳуҷра. рақамҳои 3072593 марамат занг занед. ҳамон ҳуҷҷатхонааш бардуро ҷудо аст. таъмир нави замонавӣ, навсохт, яъне масъалаи ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. шароити хона об барқи доимӣ, нарх 400 000 гуфта истодаанд, леки боз муомила мешавад бардуро. бовар кунед, агар бардуро ака комментам менависед хай чӣ кор кунем, ин нарх навора ман намемонам вақти дӯстон. бафаҳмед марани. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. боз хонаи фурӯши дигар дар Душанбе, дар Сино аст, дар поёни Гипразем, дар Пахтакор. агар суханон бардуро нофаҳмо бошад, метавонем ки навора камтар ақиб кунем, бо аз нав гӯш кунем. дар дуюм ошона аст, масоҳаташ 38 метри квадратӣ, 2 ҳуҷра дорада, 410 000 нарх дора бардуро. рақами 918 марамат занг бизанед. ира ҳаммомаш ҷудо дӯстон, ҳоҷатхонаш ҳам ҷудо, яъне ки якҷоя нест. шароиташ нав сохт, ҳолати хуб қарор дора айни ҳол. бениҳоят хонаи нағз, 2 ҳуҷрага 410 000 дар Сино. марҳамат, касоне ки хайрдор бошанд, фикрто накунед. ба шашум эълон мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дар ҳамин шаҳри Ҳисор аст дӯстон, дар назди бозори ҳамин шаҳри Ҳисор, назди бозордай. дар даҳум ошона хеле ҳамин квартира қарор дорад. масоҳаташ 50 метри квадратӣ, иборат аз 2 ҳуҷра, 385 000 нарх карда истодаанд. рақамҳои 909 38 008 охираш марҳамат занг бизанед. ирам ҳаммом ва ҳоҷатхонааш ҷудое бардуро. ин чиз бениҳоят важняй. баъзеатон бардорҷонои ма дар комментария нависонед ки аками ҳамон ҳоҷатхонааш як боша, хоҳишмандем ҳамира мақсад камтар мон. ҳамаи комментҳои шуморо ман мехонам бардуро, вақти ёфтам ответ метимтон. ака ҳуснаш айхтон вобастагӣ дора, обу свет дора. ба ҳафтум эълон мо мегзарем. бози як хонаи фурӯшии дигар дар Хуҷанд аст, дар ҳамин центри Гулпарвар бардуро, дар центри Гулпарвар. дар нуҳум ошона 48 метри квадратӣ дорад, дукомнатаага. бовар кунед, ҳози Хуҷанд бениҳоят обод аст бардуро, бениҳоят обод аст. сохти домҳо, сохти квартираҳо, хонаҳои заминӣ ҳам бардуро бениҳоят фарқ мекунад. лифт айде бардуро, лифтшон кор мекунад. рақамҳои 926 06 12 занг бизанед. дом ана ҳамин домай бардуро, дарни хона ана ҳамин аст. бовар кунед, як хонаи биҳиштосо, хонаи нағз. боз як чиз дигар ки бардуро, мошин дорен, боз камтар дигар маблағ дорен, метавонед ки ҳардуша пешкаш кунед. 439 000 буд ба фикрам. ба дигаре эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯши дигар дар Душанбе, дар кӯчаи Иванова қарор дорад. 2 ҳуҷраага аст, 2 ҳуҷраага, 39 метри квадратӣ, дар якум ошона аст бардуро. ҳамон ҳоҷатхонааш як аст. 255 000 сомонӣ, қариб ки 256 000 сомонӣ. хона ҳамин хона аст, дар якум ошона аст. ҳамин 2 ҳуҷраага дӯстон. ремонташ аллакай 100%, яъне ки таъмир шуда бардуро. метавонед ки омада даромада зиндагӣ кунед. рақамҳои 005 12 45 45 марамат занг бизанед када. ба эълони нӯҳумон мегзарем. нӯҳум бидане. боз хонаи фурӯши дигар дар Ваҳдат аст, дар Аманал. 5 ҳуҷра дорад, дорои 3 сотиқи дигар замин. 5 ҳуҷраага 3 сотиқ замин бо нархи 220 000 сомонӣ. ҳолат бардуро 100% нест. чихи ихтон дида истодаен. ҳолати коробка. боварӣ дорам ки касоне ки агар шумо бардуро харидорӣ кунен, камтар дигар маблағ аз хитон расход мекунена,
як хонаи 5 ҳуҷраага дорои 3 сотиқ замин дар ваҳдат соҳиб мешем мардуро. агар гапни ягон ҷош хато бошад бениҳоят узри зиёд аз шумо. рақам ошози мегумтон 30 12 72 72 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. ҳавлия бардуро роҳи аманал баъди сешанбе бозор. аз аманал то хонара 6 километр. амиқар аз инса мекунад бардуро азиз. плюс и кухняам мешавад. ҳамон ҳоҷатхона ҳаст. хулас аз худтон вобастагӣ дорад. ба илони даҳаммон мегзарем дӯстони азиз. хоҳишмандам ҳамон лайкҳои бесумтона дариқ надорем. дар канал ҳатман обуна шавед дӯстон. барои реклама кардан метавонед ки ҳам дар аввал ва ҳам дар охир рақамои муоинагӣ муроҷиат кунед. Автотв дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ дар душанбе дар фирдавсӣ назди ҳафт ахтар 2 ҳуҷра дорад 360 000 нарх. рақамои 91 40 25 80 марҳамат метавонед ки шумо бардор азиз занг бизанед. 38 квадратай 360 000 2 ҳуҷраага. дӯстон расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам лайкҳои бесуми худтона дариқ надоред. ҳатман дар канали мо обуна шавед дӯстон. аз наврҳои ҳаррӯза ё ки як рӯз пас ду рӯз пас бохабар шед. метавонед ки барои реклама муроҷиат кунед. имо ватсап телеграм дар ҳамин рақамҳо ҳаст. худоён ёру мададгортон бошад бардор азиз. то наврҳои оянда паноҳтон ба худо.